алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Инам хайса ҳаракати гӯспандоя каҳкада шудам да иҷа бошад дӯстони азиз. ма инами шкафо ма порядка дорум. И ҷои инами приправаҳою ҷои макароную хайда иҷаш якда намудуҷа дору уксусума да баланди мондагиям. ба ин хали макароное ки иначи хали ине ки намедонам мада маъқул нашид барое ки и ба орди сиёҳайку ба анам хали макарон тайёр кардаги ана иш бениҳоят маъқулум шид. Иш ба мазаи хушрӯ оса ишам пухтам ишам пухтам ай ҳамиш маъқулум шид. Да иҷа гречни кашама мондум, да иҷа ҳози приправаҳома осази ҳамаша иҷора порядка када ҳамара шакидам тоза кардам. Бо ба шуморо нишон медиҳам. иҷа асалом камкамаки мондагианда банкачако иншолло ҳоли гирифта вай мекунимшона торт мекунимшона. Да иҷа бо асали нав гирифтам. иҷа ҳози чоёма мондам, чои кабуду сиёҳ ҳози бо давомша мекунем ака. баъда иҷа ма ай шаҳр рӯзи омаданам инам хали чизо харидам. хулоса иш ваяй барои нами украшени тортай посипки шарики иш звёздочка. бода иҷа ҳаст инай хали ноша гирифтам пачка. иҷа камкамаки 4 намуд дора. ду пачка гирифтам хулоса аи. баъд анай хали намак гирифтам, боя намаки калон гирифтам барои ами коробкаошон маъқулум шид. баъд анамия духтаро кадоме ки дона ма барои анами ваиш гирифтам шишачаакош амиёра харидам. гуфтам ки мақсад тамом шаванд чизои ба дили худ мақсад яташда мурч бигирам яташда зира бигирам. ҳами инамия таомети мақсад аиҷа мерезава инами ҳуй намешава. ки медона ки ҳами ҳуй мешида боша ё намешида боша. барое ки ҳами хел кардам ҳуйш карда натонистам. мақсад ҳозини намаки дрӯнаш тамом шава. ма метонам да ҳами ягон мурча ягон чи дига бигирам. рости гапа мегӯм барои ҳами ваиш гирифтам да. барои ҳами номуш чия банкачаш гирифтам. иш французский трава ҳамхалиша гирифтам. дастам ҷанбидеста телефон кам хираш деста ба як тайни хаяк барои хаягончи гирифтан. ба як тай дига ина хали гирифтам лопата. ба ина я гирифтам намедонам чӣ буд. гирифтамаш загустительнаистаги буд. гирифтамаш ака намедонам и барои чия. ҳозираш да инамиқа порядкаш кардам. бигем приправаома ҳамаша да ята корзинкача гирифтам. иёра мехемондам упштангиҳо ҳама чояй и кофе да пишташ варенья. да иҷа боша о якта орди камакакҳои кадаги буд ура гирифтам. да иҷа мондам ордои пурпура да у болои боло мондам. иҷа ма бениҳоят лубиву нахатам бениҳоят бисёрай. шавҳарам дар пакетҳои 5 килоҳаи стандарт махам овардаги буданд. ҳамиқа камакша гирифта мондам ки чораоно кухняй гармай мета назана гуфта ваяша дар хонаи летнимон бурда кашол кардам. да и пишт чои коқоҳа чхала диде инамиқа ҳозираш да ҳози да иҷа як қиёмат контейнерои холӣ дорум бо ҳози бо ака оста оста бо давомша мекунем иншолло. ҳозираш да шумода анимқаша нишон додум. корум бениҳоят бисёра. да и вай буд ғураи гашнич буд. ғураи гашнич ма ҳами хела 2 килоҳа 2 пачкаи калон дорум камакай гирифтама. да иш укробай
укробам бениҳоят бисёр дошт. Хайда меваи калонтара гирифтам. Агашнич уқа ба фикрам лозимӣ намешавад. Да иҷа шавҳарам гӯшти гов харида овардан. ҳозир вай мекунам. Ҳамаша шушта тоза када реза мекунам. барои хомшур боша отдельно гирифта заморозит мекунам. барои ягон манту фарша отдельно мегирим заморозит мекунам. да иҷа аллакай тозашон кардам. иҷада уже ман резашон кардам бигем. инам хе иҷа камакак барои хомшурбо гирифтам. да иҷа ман сета зуволача гирифтам. рӯбарӯ монда таплёни масла кативай камтар руғани гов ов кардам. анами зиёти кард. акы нияти самбуса кунӣ дорам. ҳозир реза карда якҷоя бо шумо самбуса тайёр мекунем. фарш ман аллакай тайёр кардам. чӣ хеле нишон додам. инами хе варақини бениҳоят хушрӯ омадан. ҳамин камакак сад ба фикрам чӣ хеле руғани андозӣ наандозӣ камакак ҳамин руғани гов андозӣ бениҳоят қадқади хушрӯ мебиёяд. ҳамаша тинук кардам. ҳамаш дами хе фарш расид. 3 дона ҳакаш зиёти кард. уша хай мемонам дар морозилник барои ягон вақти дигар. ҳозир ҳамаша мепечонам. набинед чӣ хеле варақини хушрӯ омад. варақиёш маълумай ҳамқай ки вай надоштам. номиш чиай? бекунҷид шидан. инам хай тайёр шидан. бениҳоят самбусои ба маззаи хушрӯ омадан. қадқади бениҳоят резонагам хе меқапӣ мереза. хушрӯвак омадан. аҷоибот омадан самбусаҳо. да иҷа якум ду лист шуд. якум листша гирифтам. абед мекунем. аллакай мо да абед шуд. ҳозир дуюм листша мондагием бо. иҷа аллакай мо дар намози шом шудестай. торик тофтестай. лекин ҳоли намози шом нашидай. вай беҳад борон боридестай. каҳои хурдагиша хурдан. нахурдагиёша ман анихе ҷамъ карда гирифтам. хулоса да иҷа борон хушрӯвак боридестай. лагандом якбор иқаӣ шидан. гӯспандо хурданшона. ина бо ҳамаро дар инҷа қатора карда мондан. нагар дидестай бошен овози борон. хулоса маҳкамшон кардам. ана и рӯи ҳавлие ки мебинед иҷара ҳоли ма ҳамаи анаёро ба панҷа каша гирифта рӯи ҳавлира тозаи хушрӯ мекунам. лекин ҳозир не, дар оянда. ҳозир маъно надорад. ҳозир фақат тупакшон мекунам ки агар иёра болои барфо нагирӣ барфо ов намешаванд. хулоса бениҳоят борони сахтаки хушрӯ боридестай дамо. анам хел кумедром намози шом ҳаво аврай лекин ҳоли вай наштай. шоми бигем шом шуда боша ҳоли шом наштай. ҳоли барвақтаракай. да иҷа шабона Мустафо гуфт ки инам хеле мекардам пеш хушрӯ мехӯрдан. оча гуфтам хе бирёншон кард. да иҷа камтар инами фундук чормағза донаи зардолура бирён кардам. сирхак мекунӣ дар духовка бениҳоят маззаш хушрӯ мешавад. ҳам хе хӯрданаш приятни мешавад ки бениҳоят ба мазза мешавад. Мустафо бениҳоят ҳам хеле нағз мебинад. тайёр кардам хӯрданиш кӯдако. да иҷа аллакай дамо субҳай рӯзи дигарай саҳар каси хомшурбо кардам. сабзи набуд дар хона. бесабзӣ кардам. да иҷа райҳону гашнич укробу ҳамаша реза кардам. да иҷа якта лимона майда кардам барои чой. саҳар кати бигем ки лимончой. дута инами кусоки лимона андохтам. 2 қошиқи калон шакар андохтам. кӯдакои ман бениҳоят лимончоя нағз мебинанд. а чои холира намехӯранд.
анакоҳози мо субҳона мекунем. Кадоме субҳона кардаиста боша иштиёи таом, ба мо низ ҳамчунин. Дар инҷа анами зеленако чӣ хел хушрӯ шудиянд, дар зайд реза мондум, дар рӯшанӣ бо аҷоиби хушрӯ мешаванд. Ҳавои мо инам хеле ҳавои бигем абрнок, инам хеле пагода. Пиёзо хеле инам хеле баромадиянд. Яхелаш яхелаш не. Дар ҳамин ҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. То видеоҳои оянда. Худо нигаҳбон.